ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи Далер офисиал. Дӯстони азиз, дар навори имрӯза боз якчанд намуди мошинҳои нав қабул кардем. Ба шумо пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ хона, мошин, замин, квартира, ягон техника ва компания, аппарат чизе барои фурӯши реклама дошта бошед, марамат сурат маълумоташро дар WhatsApp мо равона намоед. Мо дар видеоҳои баъдан дар реклама мегзорем. аз ҳамаи шумо хоҳиш моро дастгирӣ кунед. мо мошинҳои арзон видеономаҳои беҳтарин ба шумо пешниҳод мекунем. фикру ақидаи худро дар комментария нависед. ба шумо аз кадом маркаи мошинҳо лозим аст, мо ҳамеша дар фикри шумо ҳастем. видеономаро то охир тамошо кунед, лайкҳоро фуромӯш накунед азиз. мегзарем ба эълони мошинҳои имрӯза. ба ҳамаи шумо тамошои бо фароғат. якум эълон дӯстони азиз, тангени боркаши фурӯшӣ. бордоре ки дар комментария хоҳиш кардем, марам барои шумо касоне ки савдогар ҳастен, дар складо кор мекунед, склад дорен, марамат барои шумо ҳамин тангени боркаширо тавсия медиҳем. солаш 2008 сол, мотораш 1 литра, коробкаш механика. фурӯхта мешавад бо нархи 35000 сомонӣ. кузови ҳамин танген короче дарозиш 150, паҳмиш 140. кондитсионер дорад, хушроак, фасон барои касоне ки дар мағозаҳо кор мекунанд, барои шумо удобния. 4 баллона аз Россия овардаган, 100% баллонош. хулоса моториш нав, ходовоиш хушроакай, ҳаматарафай хулоса. касоне ки хайдор ҳастем, марамат аз номи сомонаи мо гап занед, ягон сум скидка мекунам. дӯстон лайкҳоро монен, дастгирӣ кунен ва видеоро лайк монен, ҳамун як лайкҳои қиматбаҳоро монен. мо барои шумо беҳтарин мошинро пешниҳод мекунем. марамат ҳамин рақамҳо занг занед, касоне ки хайдор ҳастен, муомила карда бигирен. Ассалому алайкум бародарони азиз. Марамат мошин Карандо дизел DVC турбо. Мошин состоянии бернаш. Мошин состоянии бернаш хеле мебинед. Задаги надора. Ягон удари серьёзӣ надора. Мошин як дасткаштаги. 4 баллони нав. запаскаш ҳам нав. ҳолати дарунаш механик. марамат ина кондитсионерш пешкаш кор мекунад. мошин сабаби фурӯхтан бародарони азиз меҳрубон, мошин падаркаши дагиай ба синни соли мара намега. сабаби фурӯхтан ҳамин. ҳозир ҳолати моторша нишон метиҳам. моторш DVC дизел 100 км 8 литр мехӯрад. километри нав. мошин дар ҳолати хуб аст. 50000 сомонаш мегум. савдош дар назди капоти мошин. ина барои шумо навор кадесем солиш 98, моториш объем 1.8 ё д ай бордор. фаромӯш накунед, BMW тройкой светои металлик. дискои 16 нав и дискаш запаска садага ва қибгиш ҳасте хона дамега. резинош зимни нав светои металлик. ҳуҷҷатҳо чанд қабат? то моҳи сентябра ҳуҷҷат тройка айкино барои бисёртон айсоне барои шумо ина бордоро фаромӯш накунед. ҳамун лайка бизак шери нард гӯшки бо диққат. ина дискора бинен як ҳодиса. ина пишкош кожни чифолои кожни задагиай сиденёш чиай латагия бордоро фаромӯш накунед. чифолои кожни дар пеш электропакетай до таъқиб рӯшноя гази евро 6 задагия бордоро 12 литр да 100 километр қайкесай сои мошин мултиру абагрес сиденлио лиф коробкаш автомате бордоро фаромӯш накунед. пробегаш 300,000 пробег. кондитсионер дора бордоро моторчикаш кор намекунад. шояд айсои фреон бошад, шояд айсои моторчик. иша хак ҷанг мезанад,
дастрош на бордар Москва рафтеса ба чи сабаб ки қарзуна дастрош наҳай фаромӯш накунед 34000 сомон 34000 сомон аз уми канали мо занг мезанед бо суми давер суми ягон чигаша минус мекунад номер телефона 983 33 74 33 WhatsApp имо дорад фаромӯш наке занг бизанед қатъияка савдо кунед бемехаро бисёртон айсондам ки ягон асраҷи сидан ба навор багӣ бо нархҳои арзон набарои шумо гуфтем соли 99 сол моторш 1.6 простой сӯзшвори бензин газ ҳуҷҷат чанд қабр як сол 7 моҳ ҳуҷҷат диско простой резно ҳолат диди тактешиш 40-50 ам тагами нархи бошвардо светои металлик сӯзи хубе ҳазрат диди навора фурӯштаабдум якум дафа дагем 13000 просмотр гуфтаге ина бардоро бамперош корбор дора кам бардоро фаромӯш накунем ман чизо гуфтестам ҳайчот бировардаги навоз хай ина апшукои салони ақиби мошин кондитсионери кор мекунад дарктеш электропакет тақиб рӯшнои коробкаш механик кондитсионерш кор мекунад агар пробегш бошад 251000 пробега фаромӯш накунем бордоро ина потолокаш суми чанд сом шуда ҳазрат 47000 сомон мега боз арзон мешава бордоро фаромӯш накунед номери телефони 986 14 14 14 WhatsApp дорад имон дорем ва фикрам имон дорад хахто замза қатъияка савдо кунед айнуми канали мо замза ами арзон тарш мекунам бордоро на барои шумо ёфтем монде Opel Vectra равон кардан дӯстон азиз ки дар соли 1994 сол ай бо нархи 29000 сомонӣ қабул кардем мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега мода маълумоти зиёд надоданд касоне ки харидор ҳастем дар ҳамин рақамҳои 555 59 25 89 занг занем боз маълумоти мухтасара гирем сӯзшвориш бензини холия газа дагнестай коробкаш механика моториш 1.6 литр дар ҳолати хуби техникаи айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар территорияи калхозбод дӯстон азиз бо нархи 29000 сомон марамат дар ҳамин рақамҳо занг занем боз маълумот гирем харидорои беҳтарин занг зарафтага беҳуда занги зиёдӣ назанем дӯстон азиз ваз приора равон кардам дӯстон азиз бо нархи 41000 сомонӣ айни ҳол дар тарафи душанбе аст мошинча мошин дар навакӣ гуфтан аз тарафҳои Россия равон кардан мошина 8 моҳа тонировка дора 8 моҳ документам дора кондитсионераш кор мекунад гизалаи бадай мошинча фасони хушур ҳама тарафа қоидави каге приора дар душанбе сӯзшвориш танҳо бензини холия роса газ задагӣ нестанд солиш 2013 сола ҳай мошина дар ҳамо рӯи экранатон дидестен чӣ хеле дар кадом состояние номерош транзити фасон хушрӯ хулоса мошина мақамаша гуфтан бисёр таъриф кардам мошина моториш 1.6 литр коробкаш механика 4 диска балон пачка ҳама тарафа рулиш электро гидравлик ҳастай электрони гидравлик кондитсионер дора хулоса маромат бародоро касоне ки харидор ҳастем дар рақамҳои экранда занг занем муроҷиат кунем бо муомила мешавад мошин дигари ваз 2109 дӯстон азиз айни ҳол дар хуҷанд қарор дорад мошин бо нархи 23000 сомонӣ касоне ки харидори 09 ҳастем маромат дар ҳамин рақамҳои 926 31 11 13 муроҷиат кунем боз арзон ҳам мешавам понни шумка кардаги мега мотор капитал кашдаги хулоса хадавои зур мошинча понни аддушия ҳама тарафа хушрӯи бадай мега 4 балонаш фасони хушрӯ 100% хизматро надора хулоса неки реални харидорои конкретни занг занемтага боз муомила мекунем сӯзшвориш бензин гази солиш 90 коробкаш механика моториш 1.5 литр 23000 сомон азиз мотоцикли иж буда соли рорис 1987 мотоцикли иж мотори липской навзаги канамишникаги бар сигнал паравони каматош кор мекунад диаметр 4 тактика заводни статор
Zadu çarşamba koy tabi. Zadu cuma